ҷовидон қодиров варзишгари тоҷик баъд аз муваффақият дар аввалин муҳорибаи касбии худ ба ватан баргашт. ӯро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе наздикону пайвандон ва мухлисон гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ҷовидон қодиров дар аввалин муҳорибаи касбии худ ки дар доираи созмони федератсияи Fury Fighting Championship сурат гирифт, бар муқобили намояндаи Амрико Ҷастин Ҳофард озмоӣ кард ва пеш аз муҳлат дар дақиқаи дуюми раунди якум бо нокаути техникӣ муваффақ шуд. дидори варзишгарон дар толори пуршукӯҳи Paradigm Training Center шаҳри Хьюстон баргузор шуд. мо ифтихор мекунем ва орзу мекунем ки номи Тоҷикистон ҳамеша фарзандои тоҷик дар ҳама гӯшаҳои ҷаҳон бардоранд, чунон ки як фарзанди Тоҷикистон ба наздики Азварзоб чемпиони ҷаҳон шуд дар гӯштингирӣ ва ин боиси ифтихори ҳамаи тоҷикону тоҷикистониён аст. инҳо номбардори миллат, номбардори ватан, номбардори халқ дар ҳамин гуна қаҳрамониҳо, коргузориҳо, бузург доштани ватану миллат хизмати президенти муҳтарами мо кам нест. ҳамаш аз он модам. ин варзишгари тоҷик баъди хатми донишгоҳи Денвери иёлати Колорадо ба варзиши муҳорибаҳои омехта гаравид. маъсуф аз соли 2014 то ҳол дар риштаи варзиши муҳорибаҳои омехта дар Humble Civic Center ва Arena комплекси шаҳри Хьюстон машқу тамрин мекунад.